ассалому алайкум ҳамватони азиз ва ҳамзабонони риёла. Дар комментарӣ саволҳои шахсӣ додем. Чӣ ба шумо саволи шахсӣ мегзарем? Ман шавҳар дорум, надорум, ба шумо чӣ дахл дорад? Ман шавҳар дар ҳаётам кардагим шавҳар. Айни ҳол ба шумо ман намегум, ҷавоб наметавонам ки шавҳар дорум, надорум, ин ба шумо дахл надорад. Фарзанд дорум. Савол додем ки фарзанд дорӣ? Алҳамдулилла, 2 та фарзанд дорам, духтару писар. хоб бо ҷо як касе гуфта ки бини картошка монанд та худо бигирад чӣ? Бини ман картошка монандаи чашмои ман аллаҳай сиёҳе кабутай нофармоне коҷалай худованд маро халқ кардагие. Ҳолон ки Аллоҳ таоло дар Қуръон гуфтааги ки инсон аз ҳама махлуқи зебо инсон офаридагие. Шумо бинии маро механде, дандони маро заргӯш дандон мегӯяне чӣ? Худованда шумо масхара мекунед марани? И дандонои маро мисол бинии маро мечунед, Аллоҳ таоло маро халқ кардагиам худо дагие. Ҳамине. Лекин саволи шахсӣ кӯшиш кунед ки натиҳед одама дар комментарӣ. Натиҳед саволи шахсӣ. Кӯшиш кунед саволи шахсии худтонро канор гиред. Канор гиред. Мо дар асри 21 асри пешравие, асри илмомӯзие, таълим гиред, дохил шавед, хонед як ҷода. Дар бораи шахсӣ ман агар хоҳам шуморо маълумот медиҳам, неки агар надодам, маро саволи шахсӣ натиҳед. Шавҳар дорум, надорум ба шумо чӣ дахл дорад? Фарзанд дорум, алҳамдулилло, 2 та фарзанд дорам. Духтар, писар, неъматҳои Аллоҳ таоло барои ман насиб кардагиам. Ман ҳамаша вовремя, давақтиш успех кардагим. Давақтиш хондам, давақтиш шавҳар кардам, давақтиш кӯдак таваллуд кардам, давақтиш падару модарро нигоҳ кардам, давақтиш бигем ки дуои падару модарро гирифтам, давақти падару модар дар даи маршро об чакондам, анашона ба амри худованд бастам, ба чӣ мегӯянд ҳаёти охири қиёмат гуселондам. Ҳамаша Аллоҳ таоло ба ман ҳамин хел насиб гардонд, ки давақт вақт кардагим. Ҳозир ин худованд ба ман насиб гардондагие ки дар вақти шумо қадим суханҳое ки аз таҷрибаи худам ба шумо расонам, ки шумо ба каси шумо манфиати бирасад. Саволҳои шахсӣ кӯшиш кунед ки натиҳед. Саволҳои шахсият натиҳед. Кӯшиш кунед саволҳои шахсии худтонро канор гиред. Хоб? Натиҳед саволҳои шахсӣ. На ба ман, на ба як каси дигар. Кӯшиш кунед ки ҳамин чизҳои худтонро чӣ кунед? Дур гиред. Хоб? Илтимос.